ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз охирон рӯзи каникул бигем 31 август саҳар киси ма фотима бурда садик да мондум, муҳаммад мустафоя бурдум сарошона пас кардам, омадам устола костюм буруке ки барои садик мустафо да гирифтагӣ будем пӯшондум ки калта дига настроениям вайрон шуд. Бо гирифтум бурдумшона я магазини калони дига бурдум, ҳарчи размеракаш як костюмро ки фасон 12300 харидамша. Костюми брендови бруки фасон гирифтамша 400 рубли дига да яктаги галсту гирифтамшона, туфли, ҳамаи чизошона гирифтам. тамошобино ками камаш бигем ки 50000 зиёд спокойно куда рафт, бовар мекунед. ҳай фотима да бо барои садик патинкои асияни гирифтам, беҳад нарх наво дар каталог, қимат ҳами як просто қаламу пластилина инам хали кардону ҳамхали чизошон 8500 шид. ҳоли ма дафтар нагирифтам, ҳоли барои китобу аблошка. хулоса пага 1 сентябр имрӯз рафтам мактабам, успет кардам. чиққа ирӯз боронӣ буд ҳавомон. мактаб рафтам, уточнит кардам ки соати чанд омадан дар кораи. оказывается муҳаммад 3 дай, мустафо 1 муҳаммад 3 омадам ки смс омад ки посилкаом омада. якта директором яктам рӯй кардая. ай василёк як гала простин заказ карда будам, ҳамаи заказо омада. ҳоз мерем хонада ҳамаша видео мекунам, барои шуморо пешкаш мекунам. тамошо кунен тамошобинони азиз. кадоме ки подписатсия кардаги нест дар канали мо подписатсия кунен. раҳмат барои суханотон, барои комментариётон. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. дар куҷое ки ҳастен, худованд нигаҳбони шумо бошад, азизони дили ман. ина тамошобино, ма айлюбими василёк чи заказ кардам. ма лимчама ҳуй кардам бигем, ҳамаш да лимча упаковка ба 1 килионка да дури лимча хушрӯ бигем рӯӣ кардиян, гирифтам, ҳуй кардам. вақте ки мегем ки ина тирамоҳ шудай, хонао батарион нест, кам ханакак шудагай почат ханак мехара. наски заказ кардам, наски беҳад бисёр заказ кардам. барои худам, барои кӯдаком заказ кардам. беҳад арзонай наскиошон, ба качестваш беҳад хушрӯяй. най магазино агар арзонша бигирӣ, синтетикаи почата мехара. ай иё бигем чихе бигум, ҳам мулоимакай, ҳам хушрӯяй да. размери почаҳак бо размерошон ҳамаш негак. ман размери 39 мепӯшам, то 41 спокойно мешава. дар инҷа ман 6 пастели билёи 2,5 евро заказ кардагим. ҳамаша тамошобино, иё ҳамаш сурприз барои духтаракои каманда. ман иншоаллоҳ дар оянда ки рӯишон ки кардам, бо барои шуморо видео мекунам. ҳамаи иёро просто ма барои нами духтаракон гирифтагим, барои ки маҳқулаишона. так ҳози ма ҳамаи иёро якта барои шумо тамошобинони канали ма ҳар якташа ҳуй мекунам, дар диванам мекашам, фасонак нишон метиҳам. шуморам интихобои худтона кунед бо нархи дастраса арзон. ай хона набаромада, ай любими василёк заказ кунед. нархоша нигоҳ кунед чихе дастрасай 2,5 евро. даже дини мазорам нест бинен. да ва ё да магазино 2,5 евро ай 3-4 ҳазор зиёдай кам нест. барои ки ман худам кор кардагим да магазини посуда центр, да машни текстил дошт. ҳами 2,5 евроҳош ай 4 ҳазори зиёд будан. барои чи қиматай да магазин? барои ки ва ё пули аренда меспоранд, плошади магазиношон калонай, барои ҳамиқа борошона қимат мефурӯшанд. ай и интернет магазинай. ино мақсад айму завод шумо да доставка мекунанд, барои ҳамиқа арзонай. фақат камтарак ждат мекунед, чун 4-5 рӯзак ждат мекунед, тамом. и 100% фоида тарафи шумояй. ана мехай тамошобина, ҳоз ма ҳар яктаира видео мекунам, ҳар яктаира дар дивана мекашам, видеотон мекунам. ина ирам кстати ай любими василёка нигоҳ кунед. резинка дора, и беҳад хушрӯи удобни аҷоиботай. ма ҳози ҳамия катил гулак ваям ами любими василёк заказ кардагим. ҳардушам барои чи? барои ки вигна. ҳози бигем ки занҳое ки ҳастанд ки намедунанд специально барои ҳамин диванранг. ман худам
намедунистам. Ай ҳами интернет-магазин тамошо када дидам ки действительно будай калони хушрӯ дида будам, матрас дида хеле будам. Матрасое ки ҳастан ку хеле лёгин ки барои гирди диван резин доранд. А простинша ма рости гап надида будам. хай мумкин бисёриҳо шумо бидонем бо ҳастай ранги ман заное ки намедонанд. Ма барои ҳам намедонистагиёш фаҳмондестам тамошобино. барои шумо тамошои хуб таманно дорум. ҳозир якта ҳуи кадам мекашам бо нишон метимтона да диван. Ина тамошобино вообще суперски глоша бинен, как будто живой. Ма именно ами гиле ки шумо дидестен беҳад нағз мебинам. хо бигем шампунаш боша, хо духиш боша, хо рексонаш боша, беҳад ҳами цвета ҳами гила беҳад нағз мебинам. нигоҳ кунен. И параш бигем ихел руш инайхе ина простина биненда чи хелияй. Простин кати дарони пододеяльник анай хели глакоша бинен чи хели нежный пше. Бигем на подарок самый то меган ку. Как раз барои падарка, барои хутон дар ҷони ғаниматон роҳат ка. Ма просто налочкара да булиш кашдаги нестму, просто айруш мондагиам. нигоҳ кунен. Материал паплинай. Паплин. Да уҷо ҳама намудаш ҳастай. Чи хели материали шумо да махқулай. Метонен заказ кунен. И двухспальный евро. Материалаш паплин. Пододеяльникаш 50 ба 70. 70 ба 70 уже чоркунҷаи калонай. Аи 50 ба 70 анами ченни чоқи болиштай бо замок дора. Пододеяльникаш ҳам замок дора барои алиш кардан. Удобни. Ана и вайшам замок дора. Дечхе хушру машаллоҳ. ҳозир бо дигарша мекашум да диваном бо нишон метимтона. ина тамошобино гоҳи афтов мебирая, гоҳи афтов медроя бигем. бо афтов дуромадай камтар чорнибели нишон додестаи. дар асл вообще бигем ки цвети ярки рӯшан дилет ҳуй мешавад тамошо мекуниса. И глоша бинен чи хеле хушрӯвай. ҳами гил мо даҳай ку ҳама ай ҳами гил ҳами гило заказ кадаги буданд барои мактаб. нигоҳ кунен чи хеле мошаллоҳ ай беҳтарин аҷоибот. даронаш нам хеле горошки калон ай. Простиншам ҳами хеле ай. Простин даже бигем ки фромадаги ай. ба гирди диван полностью зилкёшкати ира бинен. чи хеле калони хушрӯ. ирам двухспальный евро, материалиш паплин, вайш налучкоҳош 50 ба 70 ай. ирам мегем ки копия ранги ҳамашон я размерай заказ кадагим. ҳамаш замок дора барои алиш кадан. налучкоҳош ҳам нишам на авто брома. нигоҳ кунен вид нашид. ана мияй цветаш. цвети серияй да. сери зард кати якҷоя. горошки калони хушрӯ. вибр за вами тамошобино. ҳамаш барои шумо. тамошо кунен, интихоб кунен. силкаҳо дар якум комментария да описания видео закрепит кадагиай. Просто ютуб дроен как заказать любимого Василка. як гала видео мебурад. тамошо кунен. я бор тамошо кунен ёд мегирен. ранги ами дигар интернет магазиноя карзӣ намекунен. я бор мутахтона регистратсия мекунен. и тамом сохранит мекунен. каждый раз кай ки шумо заказ мекунен. уже ҳами ма барои чи кам урисиям акош ки бидонам урисра намедонам. ҳами интернет магазине ки ма гирифтам мегум буфаҳма ки ҳома дар бораш розием да. ай ҳами интернет магазин розием. буфаҳма ки аҷоибот материалаш суперски. ина тамошобино ма камерама сини ақиб кардам камтар ки шумо длиннаи дивани мара хушрӯ бинен. и стили чиха бугум европейский. и стили модный. дами мамад нами мода дарафтестай да. нами однотоновый нам хали короче беҳад хушрӯ. простин однотонный, пододеяльникаш уснаш однотонный, иснаш инай хали. и налучкоҳош монандай да. и анаи налучкоҳош тамошобино 70 ба 70. нигоҳ кунен озмаира хушу партум ку. нигоҳ кунед чи хеле калонай. подушкаҳои калон да мешавад ё. диден? ҳар якташ на любитель да. ҳар кас ҳар хел нағз мебина. ирам беҳад калон. иам двухспальный евро ҳай. простиншам беҳад калонай. и пододеяльникаш беҳад хушрӯ. диден? машаллоҳ.
ҳозир буд дигаша мепартом. Ина тамошобино, ви толка посмотрите на эту красоту. И постельное белье барои арусако, барои молодожены. Бигем ки да иҷа ҳам калимаҳои ба англиси када мехонда батона ҳамаш любовни письмонестаги аҷоибот уже ҳамин настроениеро мебардорада вақте ки шумо да ҷогаҳо рафтанӣ мешавед. аҷоибот фасон не толка барои арӯсҳо, барои шумо занҳои азиз. ҳамаи шумо лоиқи беҳтаринҳоем. ҳамаи простин мегӯм ку пододеялникҳои мо материалаш паплинан. Паплин ана простинаш ина хеле сери баландай. Усни простин, пододеялник да простин монандай, наличкоҳо инам хеле сафеди дилак ловина истаги. Инам хе. Ина вибр за вами. Тамошо кунен. Тамошо кунен, вибр кунен, заказ кунен, вақтона хирсанг кунен, хуш кунен. Падарка ҳам барои шумо мешава, ҳам барои шавҳаротон. Ина тамошобино, иша бине чихе аҷоибот хушрӯ. Ранги меги гили зинда боша ира бинен. Чихе хушрӯай. Дырыншам бигем дырини простин пододеялникшам беҳад хушрӯ. Типараду кабарин. Нигоҳ кунен да. Чихе мошаллоҳ беҳтарин. ишта хушрӯ. Ҳозир ман 5 та простин пододеялник шумо да нишон додам. Шашумош ранги якме ки ман заказ кардаги будам. Оказывается, як-то простин пододеяльник я 2 заказала, поэтому я ее не открыла. Открыла, но смотрела, что я уже это я вам показывала. Ваяма уже шумо да нишон дадагим барои ҳамиқа. Ина мошаллоҳ беҳтарин аҷоибот. Ден чихе хушрӯ. Анако ҳозир ма качествои носкиёша шумо да нишон медиҳам. Да поча чихел меиста нишон медиҳам, барои ки носкиам важнее. Особенно барои ман ҳамин носки неудобни бошада почам. Дилам танг мешава я ҷо мирам. Мегум да амуни мира бурорум партомаш. Ҳозир ҳамаша шумо да ҳои када нишон медиҳам. Тамошобино, ина носкиё. Носкиё бигем ки аҷоибот, фасон, хушрӯ. Ҳар якташ да упаковкаш я хелаш 5 таи дора, я хелаш 6 таи. Например, ина ё 5 таи дора, ёро барои бачаҳом заказ кардам. А ё 6 таи дора, ёро барои худам заказ кардам. Бо ҳаст ина хали. Дидем, ирам 5 та дора. Ина носкиёи дароз 5 таи дора. И я пачка чулки заказ кардам барои я туфли пуфли пӯшидан, конференсияҳо айпеш. Анака кадоме ки 6 та дора, донаш 44 сими будая, як пачкаш 264 рубл будай. Кадомиш ки 5 таи дора, донаш 63 рубл, пачкаш 315 рубл мешудай. Вайда куҷо боша? Носки. И чулки, кадомаш боша чулки? Ина носки капроновые навистаги будай. 10 дона дошта 140 рубл. Ина пачкаш 140 рубл. Беҳад носкиёш мада маҳқул шуд. Хулоса 6 та простин пододеяльник 2,5 евро. Ҳамаш қати ина нархаш, доставкаш ҳамаш қати. Ина беҳад бигем ки ваяйда интернет-магазини и доступнияй нархаш, и беҳад честнияда. Сразу борароӣ мекунанд. Даже WhatsApp кати метони қатишон гав зани чизе ки маҳқул нестай, та номерошон ҳастай, ҷавоб медиҳанд. Пад вибр. ҳамаш бигем ки аҷоибот, хушрӯ, муомилашонам беҳад хушрӯ. ҳамааш мушоҳидаем ки ма чанд қашид қасиё ҳамкорӣ дорум. мадароӣ мекунанд. мақсад барои ҳамаи шуморо пешкаш мекунам, нишон медиҳам. марҳамат, заказ кунен, тамошобинони азиз. боварӣ дорум ки пушаймон намешен. Ис видео ма истикадам афтобро ма чихел рӯшани хушрӯ шид. ҳаво авр будаем хе нишон меда. ина да поча чихел меиста. Ма гуфтам мепӯшум ки ина клеткаи дыринаш бурома дига напӯшидам. нигоҳ кунед чихел хушрӯ меиста да поча. тамошобино, имрӯз салати оливия мекунам.
имрӯз ҳамаи кӯдакон дар хонаанд. Насиб иншоалло имрӯз комнатаи кӯдаконро порядка карданем. Кору борон беҳад бисёрай. Обязательно имрӯз катим шумоя катим мегирам, мотиватсия метим тоен ки шумоям казен имрӯз ягон чи ҳам пухту паз кунен, ҳам кораи хонатона кунен. имрӯз тамошобинони азиз барои шумо камтар мотиватсиони видео кунам. Чанд қашид рости гап на либос тах кардам, на ҳечи, барои ки аз паси даводави анализои барои оператсиям будам. 6-7 намуд узӣ кардам. Холоса як гала направление додагӣ буданд. Ман ҳама анализома споридам. моҳи сентябрда агар гуфта бошум нагуфта бошум мобайно шуда ба фикрам оператсия мешава. бо хашмаф курс мегирам. алҳамдулиллоҳ одамое ки мепурсен шукри худо хеле беҳтарам. баъд мегум тона ки барои чӣ буд, барои чӣ айрӯи чӣ касал доштум. баъд мегум тона баъд 2 соат шавам. тамошобинони азиз, имрӯз хостам ки як бигем аз таҳти зил ами комнатаи кӯдакон ма як порядкаи хушрӯ кунам. ба ҳар ҳол марам коргарм кор мекунам, дар телефон кор мекунам, хай бо исусу медавом. бо ҳамаи шумо шоҳид будем ки тайёрии 1 сентябри осон набуд барои ман. ис медавам, ус медавам. ба ҳар ҳол бигем ака фарзандои ма дар падари бигем хичон, падари худи хичон қадр накард. ман ай дигаро ягон чи аждад надорам. алҳамдулиллоҳ шавҳарам инсони хубай, ҳурмат мекунад хидмат кӯдакомам. лекин ман ҳамин қайшид зиндагӣ дорем. қариб 1 сол мешавад. қариб 1 сол, 1 сол гуфтастам. қариб на 4 моҳ мешавад ё 5 моҳ мешавад зиндагимона. ягон бор ман гуфтагӣ нестам ки ту кӯдакои ма дар ихалӣ бикӯ ё ки кӯдакои мара биги бар ихалӣ бикӯ. ягон чи гуфтагӣ нестам. тамошобинони азизи меҳрубони ман, имрӯз суханои ма баҳри ҳамун шахсоне ки бениҳоят смс-и бисёр шудагӣ дар ватсап ҳам дар комментария ҳам ҳамин 1-3-4 рӯз пеш ай ҳамин бигем сентябр ки сар кадан галасавоя пурсидана то ҳозира мепурсанд. беҳад бисёр занҳо наистагиянд мо шу дорем, зиндагимон нағзае, пулмон нарасида истай барои либосҳои кӯдакмон, пулрое ки либос гирем. хайма кадам ҳамвоиша ки ман мешнохтам чени зуру мерасидагӣ ёрдам кадам. ман миллиард кор намекунам. алҳамдулиллоҳ коре мекунам ки ай оилаву зиндагии фарзандои худам зиёдтӣ кунам. бо дасти хайр ман ба як кас дигар дароз кунам. сами главни ман ай ягон кас талаб намекунам. ҳамин 1 сентябрда ай 50,000 зиёд шуд расходи ҳамин кӯдако. 1 копейк падари раднои хучон рӯи кадагӣ нестай. 1 копейк рӯи кадагӣ нестай. ҳамаш бигем ки на дутта талабаи мактабхон садикшам ранги ҳамин мактаб равшай. либоси нав мегирӣ, чизи чораи нав мегирӣ. ҳамаша ки шоби ҳози бигем ки Россияда ҳеч ка ба либоси кӯҳнаи хонапӯшак берун намебирояд. ҳамаш шоби дастойни боша, кӯдакои ма хушрӯ боша. барои ҳамин ман кор мекунам дар ширкати Фаберлик. уже тӯли 2 сол мешавад ки ман кор мекунам дар ҳамин компания. действительно мумкин барои бисёриҳо компания Фаберлик бозича боша ё ки косметический компания боша. не, ҳама одамо хато мекунанд. компания Фаберлик зиёда аз 10,000 намуд продуксияҳои дастрас дорад ки ҳамаи мо шумо харида метонем. ҳамаи мо шумо айудаи бизнес мебуроем. бисёриҳо менависанд ой мехарӣ мефурӯшӣ. ман фурӯхта наметавонам. ман намефурӯшам. ман дар як ҷангал будам, директори компания шудам. кадомед ки кор кардан мехоҳед, дар ҳама видеоҳои ман номерои телефони ман ҳастай. марҳамат бинависен, ман шумода ҷавоб метим. дар ватсап занг назанед, бинависен, ҷавобтон метим. ба ҳам ман и гапои ман барои чи? барои ҳамун заное ки беҳад бисёр айма пул талаб мекунанд. пулрое ки касал шудаи кӯдакон, пулрое ки ох шуморам кор кунен. пеш аз оне ки шумо бо як хелаш ман 3 кӯдак дорам, ҳомиладорам, касал шудам, пулрое ки ман духтур бурам. вақте ки айудаи кӯдакотон намебуроен, ҳози замонаи пешрафта шудагӣ. худтона ҳимоя кунен ки ҳар рӯз кӯдак таваллуд накунен. ҷони худтонам дар азоб, ҷони ҳамон кӯдакам дар азоб. беҳад ватсапмда бисёр менависанд. баъд ҳамдардии худам ба кулли ҳамватанони азизи меҳрубонам мерасонам ки бениҳоят сели безеб омадагӣ буд дар Тоҷикистон. беҳад мо даже гирья кардем, видеоро тамошо карда гирья кардем, дуо кардем дар ҳаққи он шахсоне ки наздикони худшона ай даст доданд, шахсоне ки хонаҳошона овшуш бурд. дуо кардем. не ки бо ҳамин ситуатсия дам ҳамон шахсоне ки ман медонистам, мешнохтам, чени зуру мерасидагӣ ёрдам кардам. худованд хайр ман ба даргоҳш қабул бигардонад ки ман номошона намегӯм ки кӣ буданд, чӣ буданд. барои ҳамин қадр тамошобино шуморам ҳаракат кунед. занҳои азиз ки менависен, шуморам ҳаракат кунед. худованд гуфтагӣ ай ту ҳаракат ай ма баракат.
як зана ки дига нависта ки ту мегӣ ки ризқ аз ҷониби Аллоҳ нест. Кай ман ҳамин гапа гуфтам, ман намедонам. Ман дар асл ин гапа дар забонам гирифтагӣ нестам. Дар рӯи саҳнаи бигем ки зали 2000 нафара ки ман саҳна биромада будам, почоҳома ларзаларзида он қадар одама дида будам, ҳамун ҷоя ман гуфтам ки благодаря Всевишний. Ман ҳама ҷо дар мегӯям ки аввалаш Худои меҳрубон, не ки дуюмаш дар дасти мояй зиндагимон. Ҳозир ман ҳамин рӯз ягон кор накунам, вай намегӯям ки тақдир насиб ман ин рӯз кор накунам, ҳеҷ ризқ рӯзии кӯдак ман наёфтам буд. Худованд гуфта агар шумо ҳаракат кунед, Худованд ҳамун шахсонеро нағз мебинад ки ҳам тозаву озода мегарданд, ҳам зиндагии хубу беҳтарин доранд, дар зиндагишон ҷангу ҷанҷол нест, дар зиндагишон меҳру муҳаббат зиёда, тозаву озода мегарданд, либоси пеши пеша мепӯшанд. Анам хали бандагошам Худованд дӯст медорад. Вақте ки ҳаракат кардӣ, Худованд баракатша метиҳад. Барои ҳамин қа мумкин ҳамун шахс ягон гапи мара неправилна бигем, хато фаҳмида бошам, ман намедонам. Ман аввалаш бо мегӯям ку ҳамун қа зиндагӣ сахт доштум, ҳамун қа зиндагӣ сахт доштум. Акои ман бигем ки ҳамашон пулдоранд, нағзанд шароиташон. Ман меомадам ҳеҷ вақт ман ай даҳани даршон пеш намекарданд, лекин ман ба 3 фарзандам дар пеш худам номус кардам. Мақсад гузоштум ки ман ягон ҷо намерам. Ман ба анами 3 фарзандам бояд худам ай мушкили зиндагӣ буром гуфта мақсади асосии худ ман гузоштам, ман кор кардагиям. Барои ҳамин қа гапи зиёдӣ нанависен. Ман ҳама вақт ба оби дида рӯи ҷойнамоз ман давидагиям. Пастаяна чӣ мушкилие мешид давида када рӯи ҷойнамоз биромада сармада сажда монда фақат гирия мекардам. Шумоам ай Худованд талаб кунен. Худованд шумода месия. Имрӯзҳо ман шумода ёрдам мекунам чени зуру мерасидагӣ. Шумо аллакай омӯхта мешавед ҳамун занҳое ки пул мепурсед. Пага шумо дига намехоҳед кор кардан. Пага бо пеш як аз дига пул пурсӣ меред. Охи манам меҳнат кардам. Манам кор кардам ки зиндагима беҳтар кунам, хубтар кунам. Охи ман ҳамаи пулма бирорам тақсим кунам. Ба худам чӣ кор кунам? Ман наметавонам ҳамаи пулма бирорам тақсим кунам. Бо мегӯмшона ки хай биё регистратсият кунем. Кор ку кора бифаҳмонамад, мега ки ҳоли ман фикр кунам кани кор маъқулам шава ба кор мекунам. Барои шахсе ки ба якумаш занҳои азиз, ай шавҳаротон, ай хуштоманотон, ай хонавдагиётон иҷозат пурсед, баъдама бинависед дар ватсапам. Ба дуюмаш вақте ки одам да пул дар корай, вай кора интихоб намекунад. Тимболе ки коре ки мақсад ман ина мисол ман худам меёрам, ман да ҳамин пул муҳтоҷ будам. Муҳтоҷ. Худованд ҳамин роҳа барои ман нишон дод. Барои ман нишон дод. Ман ҳамин бигем ки барои чӣ ман ҳамин кор да беҳад сахт часпидам, барое ки ман дигар роҳ надоштам. Барое ки ба 3 кӯдаки майда ман дар ҷангал зиндагӣ мекардам. Беҳтарин кор барои занҳои хонашинай фурӯхтан дар кор нест. Бепулам бизнес кардан мешавад ки шумо просто ҳамин продуксияро ба дигарҳо нишон медиҳед, закази худтонро ҷамъ мекунед. Ҳамаи мо шумо ҳамин чизҳои дар кории хонамонро мехарем. Ҳамаи мо шумо. Лекин боҳна кофтан осонай. Боҳна мековед ба зарари худтонай, бовар кунед. Вақте ки шумо кор мекунед, зиндагитонро дигаргун мекунед, и ҳамаш ба фоидаи худтонай. Баъд сабру тоқата пеша кунед. Вақте ки шумо дар группа дабайт мекунед, сразу покинед группа накунед. Баъд бо бисёриҳо менависанд ки наставник ман фалонча буд, ман да кора нишон надод, шумо мада нишонсед. ҳамаи наставник кадомеро ки регистратсия мекунад, вай айҷонаш зиёд ҳамон одам да кора меомӯзад. Боҳна наковен. Дар куҷое ки регистратсия мешавед, дарахт дар як ҷо сабз мешавад. Коротонро сахт биқапен, пеш барен. Худованд иншоалло шумоям директорҳои пешрафтаву пешқадам кунад. Ба наздикӣ бо 26 солагии компанияи Фаберлика моҳи октябр дар Москва қайд мегиранд. Бо мерем баромад мекунем, бо баҳри шумо видеоҳои навбанав пешкаш мекунам. Дар ҷо тамошобинони азиз, бигем ки ҳама салатҳои мо ҷӯшида, гайомон, картошкаҳомон ҳамаша реза кардестам. баъдҳо апай ман хела шуд қатимай беҳад миннатдорам ай апаам барои омаданош, ки мақсад иқадар барои саломатии ман переживат карда омад, ки мақсад чӣ хелай бо зан мақсад шавҳари ман кор мекунад, наметавона 24 соат кӯдаки мада дар пеш кӯдаки ман бишина, ки дар пеш ман бишина, нозу низи мара бардора. Ба ман бигем ки гуфтам ку ман ҳеҷ маҳал пеш як кас дига ман дига сари хам намекунам. Барои чӣ? Ман намегӯм ки мара и одам отказ мекунад, ки шавҳари ман ягон нози мара намебардора. Мебардора барое ки шахсе ки ман тамоми бигем ки 10 соли ҷавонима, хушругима, зебогима, чақонима барош бахшидам, ки қадри мара надонист. Барош фарзандое бигем ки бо 4 шакли дуруст, хушрӯ,
бутун таваллуд кардам, ки қадри мара надонист, ман уже ҳами мақсаде ки дар ҳаёту зиндагонии худам дар пеш мондагим дига ай ҳеҷ ягон чӣ талаб намекунам. Ҳамаро худованд худаш ақл додагиай. Фақат ай худои худ талаб мекунам, ризқи фарзандои мара худованд дар ин дунё фаровонӣ карда, худованд охирати морам обод гардона. Албатта ман барои охират ман бисёр меҳнатҳо кардаистам. умедвори калонам ай худованди меҳрубонам, ки хайрҳои кардаги мара ба даргоҳаш қабул мекуна. ин рӯзо ман чӣ коро мекунам? Бигем ки ҳамин як видеои ман чанд рӯза видеом ба 20 минут ё 30 минуташ боша. ин рӯзо 24 минутия. ин рӯзо ман ба чӣ кору бор машғулам? дар ҳаққи ки чӣ кор мекунам? Ягон подписчик ман намедонад. бисёрам намегӯм. Фақат барои мотиватсия додани як хел шахсоне ки пул дорану дилшон намешавад ба як кас дига хайр кунанд. Барои ҳамин кам кам мегем дар видеоҳом гав мезанам. Ана ҳамин тамошобинони азиз, хай бо фикри ақидаҳотона дар комментария бинависен. То наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон бошад.